мақомоти тоҷикистон як марди чинӯсоларо ки ба гуфтаи худаш наздики с0 сол дар ин кишвар зиндагӣ дорад дубора ба афғонистон ихроҷ кардаанд ин мард худро бегмуҳаммад давлатов шаҳрванди тоҷикистон аммо мақомоти тоҷикистон ӯро аслишо мирзогули ҷондоршо ном мебаранд мақомот мегӯянд ӯ дар солҳои навадум ғайриқонунӣ марзи афғонистону тоҷикистонро убур карда дар тоҷикистон бо кӯмаки нафаре шиносномаи тақаллубӣ дарёфт кардааст чизе ки ин мард дар як суҳбат бо озодӣ як рӯз қабл аз ихроҷаш рад карда буд ислк чанд сол ҳашт сол нӯсол даҳ сол дар уҷа зиндагӣ мекад боз кувартиранг будем қати занамена да зарафшон будем она даскаминат фердавси реш мегуфтам киай данғара буд дар хунаё мо чанд вақта як сола қариб зиндагӣ карем аз соли наваду нӯ кинамин хунона мо зиндагӣ мекунем بیگ محمد یا اصلیشو با خانم نورببی نعمت و ازدواج کرده است و صاحب شش فرزند شده است که حالا تنها دو فرزندشون در hayat است وقتی که ما خونه دار شین 96 سال همین نام همین فامیلی بود مو همین دولت و بیگ محمد بود پاسپورت داشت این سه سال زندگی کردیم با 96م 99 سال خونه رو گرفتیم نه خونه در نوش کردیم با اینا هزارم бо кӯдак дихта ина дихтарм д0умай бо 24 бо дихта дорум аз соли 1992 асноди зиёде дорад ки шахсияти ӯро чун бегмуҳаммад давлатов тасдиқ мекунад ҳатто мегӯяд дар артиши тоҷикистон хидмат карда ва захмиам шудааст мақомот дар соли 2019 ин мардро бо ҷурми сохтакории ҳуҷҷатҳо яъне аз роҳи тақаллуби дарёфти шиносномаи тоҷикистон ба муддати ду сол маҳкум ба зиндон карда баъдан ба қавли худаш ба афғонистон ихроҷ карданд арбайаилалӯ пас аз дарёфти санатҳое ки шаҳрванди ин кишвар буданашро тасдиқ намекунад дигар бора ба тоҷикистон омадааст ба гуфтаи ҳуқуқшиносон ихроҷ пас аз наздик ба си соли зиндагӣ дар тоҷикистон ва бо шаҳрванди тоҷикистон хонадору фарзанддор шудан замина барои дарёфти шаҳрвандии тоҷикистон бо тариқи сода карда мебошад пас чаро мақомот дар тӯли ин солҳо тақаллуб будани асноди ин мардро ошкор накардаанд дар тоҷикистон ҳоло бештар аз 10 паноҳандаи афғонистонӣ ҳузур доранд ки қисмате солҳои пеш ва қисмати дигар пас аз суқути ҳукумати пешини афғонистон аз сӯи толибон ба тоҷикистон фирор кардаанд